агар рӯзе шумо фаҳмидед ки устодатон ё ин ки муаллиматон бемор шудааст ва шумо ҳамчун шогирд ӯро рафта хабар мегиред, чӣ гуна бояд рафтор кард? Ama can dert mekine. Ustuğuna itanan dert mekine. Sevgili kesede icap ediyorsun. سلام و صد سلام آمدم Устод, шумо ҷин доред. устод бахшиш маъзам нест, гуфтум як хабаргиритон биём. бо суханҳои хуб дили устодро ба зиндагӣ гарм кунед. соз ҳама соза дил нашини худо хоҳад ҳамаш назм мешавад, хуб мешавад. фарзанд азиз аст, лекин одобаш боз азизтар. биён инҷа месем бубоша зан яту занам ки устод куҷотон дард мекунад? Dilim dert mekine dilim. дилтон дили дардманди маро пашми саги сиёҳ, пашми саги сафед, пашми пишаки сафеда. ма дар кор шудум, дуд мекунӣ, худам мебиём. Sarı derdem ne bile. Allah. касал нашавӣ, хутон эҳтиёт барои саломатии сари худ устод. Bu da mümkün değil sevk. мумкинай дарди бада давош бад гуфтияд. между прочим и насиҳати хитай устод. биё устод. طبیبت من طبیبت من طبیبت нақшавед устод. хайр.